салом бинандагони хабар тиҷӣ. намояндагии сазмони ҷаҳонии беҳдошт аз тоҷикистон ба ҳукумати кишвар муроҷиат намудааст ки аз баргузории чорабиниҳои оммавӣ худдорӣ кунанд. дар робита ба ин ба дастгоҳи раиси ҷумҳурии тоҷикистон мактуб бо дастуру тавзеҳот ирсол гардидааст. тибқи маълумоти мавҷуда дар ин номаи СҷБ омадааст ки дар ташкили чорабиниҳои фароғатии оммавӣ ки ба оқибатҳои вазнини саломатӣ оварда метавонанд эҳтиёткор бошанд. аскари сарчашмаҳо тасдиқ мекунанд ки чорабиниҳои оммавӣ метавонанд ба паҳншавии бемории сироятӣ мусоидат кунанд, гуфта мешавад дар изҳорот. созмони мазкур таъкид мекунад ки тасмим дар бораи лағв ва ё баргузор кардани ҷашнҳои бузург бояд пеш аз ҳама хатарӣ расондани он ба ҷомеа дақиқ карда шавад. зимнан СҷБ изҳор намудааст ки омода аст кӯмаки машваратӣ ва техникии худро ба баҳодиҳии хавф ба саломатии ҷомеа ҳангоми баргузории ҷашнҳои восеинқиёс пешниҳод намояд. қобили зикр аст ки қаблан СҷБ чандин роҳҳои пешгирӣ аз паҳншавии маризи коронавирусро пешниҳод намуда буд ки карантин ва маъни чорабиниҳои оммавӣ аз усулҳои ироданамудаи ин созмон мебошанд. дар тоҷикистон омодагӣ ба баргузории ҷашни наврӯзи аҷам беш аз 1 моҳ тӯл мекашад. бо вуҷуди хавфи маризи коронавирус, тоҷикистон тасмим гирифт ки ин ҷашнро пуршукӯҳ дар хуҷанди Бостон ҷашн мегирад. интизор меравад ки чорабинии мазкур худи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ иштирок кунад. ҳамзамон аз ҳузури то 12 000 тамошобинон дар бузургвории ҷашни Наврӯз хабар дода мешавад. баргузории ин ҷашн дар Тоҷикистон дар ҳолест ки ҳамсоякишварҳои Ӯзбекистон ва Қирғизистон аз баргузор кардани Наврӯз даст кашиданд. тоҷикистон ва Туркманистон хушбахтона аз миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳоло аз маризи сироятии коронавирус дар канор мебошанд. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? Наврӯзро гузаронем ё не? ҳатман нависед дар комментарият. чанд кас мехоҳад ва чанд кас намехоҳад. мо фикр кунем ки коронавирус намеояд ба давлати мо, чунки коронавирус аз давлати мо хеле дур аст ва мо фикр мекунем ки Наврӯзро гузаронем. шумо чӣ фикр доред?